раҳбарони 9 кишвари узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ҷиҳати ширкат дар ҷаласаи шӯрои сарони ин иттиҳод ба душанбе омаданд. туркманистон ба ин нишаст муовини сарвазири ин кишварро фиристода буд. намояндагони украина ҳузур надоштанд. дар ҳамоиши сарони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил пас аз баррасӣ 16 созишнома ба тасвиб расид. муҳимтарини ин созишномаҳо марбут ба масоили ҳамкориҳои иқтисодӣ, амнияти иттилоотӣ, ҳуқуқи башар ва фарҳангӣ ном бурда шуд. در بخش همکاری‌های فرهنگی گومانیتری توجه خاص به عملی گشتن طرح‌های مشترک در بخش‌های علم، معارف، سیاست جوانان، تندرستی، ورزش و سیاحی داده شد. ҳамчунин дар ин ҳамоиш созишномае дар масоили ҳамкориҳо дар бахши коинот ва истифодаи он ба аҳдофи осоишта ба тасвиб расонда шуд. омодагиҳо ҷиҳати таҷлили сазовор аз 75-умин солгарди пирӯзии иттиҳоди шӯравӣ бар олмони фашистӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ мавзӯи дигари баррасӣ дар нишасти душанбе буд. من در اینجا احساسات خاص به تاجیکستان دارم. از همه مهم آن است که تاجیکستان خاطرات پدران و باباهای ما را که در جنگ با آلمان فاشیستی برای آزادی وطن مشترک ما مبارزه برده بودند پاس می‌دارد. تشکر به شما. иттиҳоди давлатҳои мустақил 27 сол пеш ба хотири сарҷам кардани 15 кишвари шӯравии собиқ таъсис ёфтааст. баъзе таҳлилгарон мегӯянд ки иттиҳоди давлатҳои мустақил як созмони шаклногирифта ва бесамар аст, аммо аъзои ин иттиҳод мегӯянд барои такмили он талоши зиёд доранд. қарор шуд ки иттиҳоди давлатҳои мустақилро ба воқеиятҳои муосир мутобиқ кунем. дар ин самт корҳо идома дорад. мо умед дорем ки он идома хоҳад кард ва мо гуфтем ки бояд ба хотири муттаҳид кардани вазифаҳои дуюм дараҷаи иттиҳоди давлатҳои мустақил институтҳои ин иттиҳод таҳлили куллӣ шавад. озарбойҷону арманистон, беларус, қазоқистон, қирғизистон, молдова, русия, тоҷикистон, туркманистон ва ӯзбекистону украина шомили ин созмон ҳастанд. кишварҳои назди балтика, литва, латвия ва эстония ҳеҷ гоҳ аъзои ин созмон набуданд. гурҷистон баъди ҷанги моҳи августи соли 2008 бо русия аз узвияти СНГ хориҷ шуд. украина ба далели мухолифатҳояш бо русия ва ишғоли Крим аз тарафи Москав дар соли 2014 чанд сол боз намояндагони худро ба нишасти созмон намефиристад.